Ассалому алейкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Чӣ хел ҳастен бародаро? Соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама каси сиҳати саломат ҳастен. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин омода кардем, барои шуморо пешкаш мегардонем. Боварӣ донем ки барои ҳамаи шуморо ин навор маъқул мешавад. Дар навор яктаи лайка бигзорем, мошинои маъқултон дар комментар бинависонед. ҳафта насиб бошад, рафта аз мошинбозо барои шуморо сиёмка мекунем. Саломат бошен. Kia K7 бародаро, хобинакта 2014 сол. Объеми сервиси қати камерош ҳастай 4 та балоншам нав, оз як салоншам мегирем, тамошо кунед. Касои дар маъқул мешаванд, номро якам ҳаст. Дар электропакет, обогрев, мультирул, автомат, старт-стоп, печка, кондиционер ҳамаш кор мекунад. Потолок панорама. Кожни салона чи холош ҳамаш нав, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош ҳам ҳаста. Нархира чанд гуфтӣ акам? 155,000. Номро та мегӯ акам. Номро та. Номеро 937 3044. Ҳуҷҷат таъмироткаш ҳам ҳаст, но? ҳуҷҷат таъмироткаш солона ҳаст, ҳуҷҷат мошин надорад. Ҳуҷҷат мошин надорад. Вагони ҳолати хуби хуб. На се мошинае ки дар миди шанбе ҳолати хуб шава бародаро. Тамошо кунед. Состояние беҳтаринаш. Toyota Camry бародаро. Хобинакта Camry 5 тамошо кунед. 2017 солай касои ки маъқул мешаванд, номро яка ҳаст. Состояние хуби хуб шава, объеми 2.5 қати. 4 та балон нав. Состояние хуби хубаш, оз як салоншо мегирем, тамошо кунед. Дарош қулф будай, хаям берунам камераш мекунам. ҳастен авотош кор мекунад, дар электропакетан, мультирул, автомат, климат контрол, ҳама обогрев дора, ҳамаш ҳастай. Кам деркат камтар хайма камераш мекунам. Чи ҳуҷҷат таъмироткаш ҳам ҳаста. Нархша 285,000 сомон мега. Бойтарин муомила ҳам дора. Оз як салоншо мегирем, тамошо кунед. балоно ҳам нав. номро яка 93 507 77 99. Mercedes E-Class бародаро, хобинакта ҳолати хуби хубаш, кузуфои 211, 2009 солай, объеми 7.5 қати, бензини хулияи вагониш 4 та балон нав. Касои дар ки маъқул мешаванд, номро якам ҳаст. Оз як салоншо мегирем, тамошо кунед. Чӣ холош навай? Дар электропакет, климат контрол, мультирул, автомат. 152,000 пробег дора. Печка, кондиционер ҳамаш кор мекунад, лука ҳам дора. Потолок ҳама навай.
4 تا балоншам нав. Нарша 155,000. 150,000 бо муомилаам дора. Гуфтам авашад. Оз як номеро акара мемонам занг бизанед қайтон муомилаи хубам мекунад. Ака номеро табгур. Сол 1009. Не, номеро та. Номеро неста? Не, нест. 937 937 347 94. 347 94. خب من номеро акара мемонам. Состояние хуб ша бардаро. Вагон ниш. Зани камерам дора. Toyota Camry бардаро, Camry да хоб яка ҳолати хубиш тамошо кунед. 2011 сол авиоми дувним хати SK 4 та балон нав. Оз як салон шама мегирем тамошо кунед. Касоида ки махбуб мешаванд номеро якам ҳаст. Даро электропакет, абагрефт, мультирул, автомат, печка, кондиционер ҳамаш кор мекунад. Чухоло ҳамаш нава. Ҳай бо худтунам мебинед ҳолатша. ҳолати хуб ша. бензини холияк ҳа? Газам дора. нақша чанд гуфтӣ? нақша. нақша 130,000 мегам бо таъин муомилаам дора. занг зани қатъи ака муомилаи хубам мекунад. ҳам номеро та мегӯй ака. номерои телефон та. 918 чанд? 650936. Camry ҳолати хуб ша бардаро. хай бо худтунам мебинем. балонош 4 та балонам нав. хадавои падавои ҳамаш 100%. фақат мегирӣ айш мекунӣ. бой тари вариантҳои алиши ҳам дора ака? тари алиши намешаванд? надоранд тари вариантҳо ҳам надоранд. Toyota Corolla бардаро. Corolla 1 тамошо кунед. 2006 сол авиоми 1.5 хати 4 та балонаш навай. касоида ки махбуб мешаванд номеро якам ҳаст. оз як салон шама мегирем тамошо кунед. даро электропакет, коробкаш автомат ҳай. навротош кор мекунад. чухолошам навам. малака аммо акам номеро гуфтестай амро. бензини холия ё? бензини холи. бензини холи 4 та балон нав. нақша чанд гуфтӣ рака? ира 75 та нақша гуфтам, урам 75 та. 75,000. номеро та мегӯй. 989 989 12 12 49 45. 49 урам 45. сафедам бигӣ. боз яка. ҳамин номеро дам занг занен. тағои қайтон муомилаи хубам мекунад. ҳолаташ хубай Corolla-ра. хай бо худтунам мебинед ҳолатча.
коробкаш механикае. 348,000 пробег дура. Навонтуш кор мекунамаш. Чихолушам навон. Механик, да? Ҳуҷҷатошам ҳаста, ҳуҷҷатош солуна. Нарша чанд гуфтӣ ака? нархи 60,000 бо муомилаам дора. номери акаро меонам занг занем. ҳам номеро мегӯ ака. 333 01 01 76. 333 01 01 76.